шом бахайр дӯстони азизам, тарзи таҳияи торти идона аз канали Кулчаканд. Дар зери видео андозаҳоро ман пурра навиштаам, ҳатман бихонед. Тортро мо аз рулет омода мекунем. Пухтани рулетро ман борҳо нишон додам ва баъди сард шуданаш рулетро бо ҷем мемолем. Ҷемро метавонед аз ҳар намуд меваҷоте ки худатон дӯст медоред интихоб кунед. Баъдан рулетро ба пораҳо тақсим мекунем ва крем омода мекунем. Креми ман крем чиз аст. шумо метавонед аз дил хоҳ креми ки худатон дӯст медоред. инҷо ягон маҳдудият нест. Креми дӯстдоштаи худро интихоб кунед. рулетҳоро дар дохили қолаб мегирем ва ҳар қабаташро крем мемолем. баъди он тортамонро ба муддати 5-8 соат дохили яхчол мегузорем. баъди аз яхчол баровардан ба ҳар тарзе ки ба худи шумо писанд аст онро ором медиҳем ва ин торт ҳам хушмазза ҳаст, ҳам хеле зебо ва зеби дастархон ҳаст. умедворам дар рӯзҳои шод барои азизони худ омода мекунед. нӯшиҷон ва то дидор бо канали Кулчаканд бемонед.